чемпионати Арабистони Саудӣ аз MLS беҳтар аст. Имрӯз беҳтарин бозигарон инҷо омада истодаанд. Ин чиз солҳои оянда боз бештар мешавад. Ҳамин роҳро ман боз кардам ва акнун дигарон омада истодаанд. Салом дӯстон, ба назар чунин мерасад ки Криштиану Роналду Мессиро боз челленҷ карда истодааст. Дар ин бора маълумот ҷамъ овардем ки фаҳмем кадоме аз ин ситораҳо интихоби дуруст кардаанд. Ҳар ду трансферро бо критерияҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар ҷолиб бошад, лайк зери ин навор гузошта обуна шавед ва ҳатман ки наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Лигаи Арабистони Саудӣ қавитар шуда истодааст. Сол то сол ин чиз рушд хоҳад кард. Боварӣ дорам, ин лига дар оянда дар панҷгунаи беҳтарини ҷаҳон шомил мешавад. Ин суханонро Роналду моҳи май гуфта буд. Ҳамон замон ин гуфтаҳо то ҷои хандаовар барои мухлисон гашта буд. Бозиҳои онҳоро дар он вақт тамошо мекардед, сатҳи лигаро ҳам мефаҳмидед. Аммо мо имрӯз чиро шоҳид шуда истодаем? Ҳамин тобистон аллакай ба Арабистони Саудӣ Карим, Нголо Канте, Эдуард Менди, Рубен Невес, Милинкович Савич, Роберто Фирминьо, Марсело Брозович, Калиду Кулибали, лидери Селтик Джота ва Сако Фофана ҳама шомил шуданд. Маълум аст ки Муса Диаби, Алекс Телес, Садио Мане, Фабиньо, Риад Марез, Жордан Хендерсон ва Дивок Ориги бо эҳтимоли зиёд мавсими навро дар Осиё оғоз мекунанд. Ин анҷоми ҳикоя несту Арабистон ба сатҳи Аврупо худро баробар дорад. Дар бораи MLS ҳам огаҳӣ доранд. Пирло, Руни, Андри Лемпард, Вилла, Златан, Эшли Кол ва Дэвид Бекхэм онҷо бозӣ карданд. Солҳои охир бошад бозингарони монанди Инсини, Шакири ва Бернандескиро ҷалб карда истодаанд. Факт ҳамин ки пеш аз Месси ва Бускетс ситораи асосӣ дар MLS Келини буд. Сатҳи даставӣ ҳам онҷо пасттар аст. Лигаи чемпионҳои Конкакаф солҳои дароз аст ки дар дасти мексикоиҳо аст. Сиэтл Саундерс соли 2021-2022 ягона дастаи қаҳрамон аз Амрико гашта буд. Баъди рафтани Месси ҳам MLS ситораҳои калон мисли шайхҳои араб овардан наметавонанд. Бале, Жорди Алба ҳам ба Интер Майами пайваст, вале ин трансфери бузург набуд. Агар ба имтиёзҳои лигаҳо дар соли 2022 нигарем, Арабистони Саудӣ дар мавқеи 40-ум ҷой дорад ва MLS бошад 3 зина поёнтар аз онҳо аст. Ин рейтинг пеш аз омадани Роналду ва дигарон тартиб дода шуда буд. Аз рӯи ин критерия Роналду аз Месси пешсаф аст. Ал-Наср гиганти футболи арабӣ аст. Онҳо 9 маротиб қаҳрамони кишвар шудаанду соли оянда дар Лигаи чемпионҳо ҳам баромад мекунанд. Ҳатто пеш аз омадани Роналду, Ал-Наср яке аз лидерон ба ҳисоб мерафт. Ҳарчанд ситораи ҷаҳонӣ набошанд ҳам, бозии даста то ҷои устувор дар Осиё буд. Нимҳимояи онҳоро акнун Марсело Брозович ва Саку Фофана бо омаданашон қавитар месозанд. ҳимоятгари Юнайтед Алекс Телесе ки қаҳрамони Лигаи Аврупо бо Севилля шуда буд, ба зудӣ ба Ал-Наср мепайвандад. Ҳамлаи даста ҳам бо омадани Муса Диаби тақвият меёбад. Дастаи Роналду боз Давид Дехеяро ҷалб карда истодааст. Бо ин бузингарон ҳайати даста сатҳи Лигаи чемпионҳои Аврупоиро мегирад. Интер Майами бошад дастаи заифтарини MLS аст. Дар конференсияи шарқӣ даста 12 имтиёз камтар аз мавқеи плей-офф дар ҷои охирини ҷадвал аст. Бо Жорди Алба шартнома бастанд ва бо Рамос, Суарес ва Андрес Иньеста ба зудӣ бояд гуфтушунидҳоро оғоз кунанд, аммо ин футболбозон синни соли бобои Фофана, Брозович ва Телесро доранд. Айни ҳол дастаи Ал-Наср дар трансфермарк 121 миллион евро арзиш дорад ва арзиши Интер Майами бошад 70 миллион евро мебошад. Бо ҳамин хотир Роналду дар ин критерия ҳам даст боло мешавад. мутаассифона мо дигар Роналдуро дар Аврупо нахоҳем дид. Ӯ 6 моҳи охири худро дар Манчестер Юнайтед дар курсии эҳтиётӣ бештар мегузаронид ки ҳатто дар мунтахабаш ҳам аз ҳайати асосӣ дар ҷоми ҷаҳон берун шуда буд. Ӯ худаш ҳам қайд кард ки дигар ба Аврупо бар намегардад. Ман 100% боварӣ дорам ки ба дастаҳои аврупоӣ бар намегардам. Синни солам аллакай ба 38 расид. Футболи аврупоӣ сатҳи худро аз даст додааст. Ягона лигае ки то ҳоло хубтар аст, ин Премер-лига мебошад. Дар Англия футбол як сару гардан аз дигарон дида болотар аст.
месси ҳам аврупоро чанд вақт пеш тарк кард. аҷибаш ин ки ӯ дар бозиҳои охири худ бо псж ҳамеша ханда дар лабонаш дошт. ҳолати месси фарқ мекунад, чунки ӯ аврупоро ҳамчун қаҳрамони ҷаҳони соли 2022 тарк кард. муддаии асосӣ барои тӯпи тиллоӣ ва яке аз беҳтарин бозингарони мавсим, дар 41 бозии анҷомдодааш 21 гол ва 20 ассистро ба қайд гирифтааст. хуб, дар ин критерия бешубҳа месси хол мегирад. дӯстон, агар ин формат ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ки бо лайки худ наворо дастгирӣ кунед. агар навори мо 1000 лайк ҷамъ орад, мо формати батлро идома медиҳем. легендаи футболи Португалия шартномаи 3 сола бо Ал-Наср ба имзо расонид. тибқи он, Роналду 107 миллион евро дар як сол маош мегирад. ин бешубҳа бузургтарин шартнома дар таърихи футбол ба ҳисоб меравад. шартномаи Месси бо Интер Майами каме мураккабтар аст. ӯ 50 миллион евро дар як сол маош мегирад, вале боз фоиз аз фурӯши эфирҳои MLS ба ӯ мегузарад. ҳамчунин даромад аз шарикии MLS бо Adidas. илова бар ин, Месси қисмате аз сармояи Интер Майамиро соҳиб мешавад. аз рӯи маош гӯем, Роналду қарори дуруст гирифтааст, вале агар фоидаи дарозмуддат гӯем, шартномаи Месси то охири умраш ба ӯ даромад меорад. барои ҳамин, Месси андаке пешсаф аз Роналду аст. 1 хол ба Месси ва 0.9 хол ба Роналду медиҳем. ин махфӣ нест ки харҷи калон кардану овардани Роналду ба Арабистони Саудӣ барои рушди футболи кишвар аст. қонунҳои Арабистон ҳам бояд дар ин баробар вайрон нашаванд, аммо аксари мухлисон инро писанд надоранд. Арабистони Саудӣ намуди голфро идора мекунад. рақобатҳои бузурги бокс ва акнун бошад мехоҳанд ки футболро ҳам ба даст доранд. сатҳи варзиш дар умум паст мешавад ва бояд ки ин кор хотима ёбад, гуфтааст Ҷейми Каррегер. омадани Роналду албатта диққат ба кишвар ва лигаро бештар сохт, аммо ин риск дар паст шудани репутатсияро ҳам дорад. Месси ба дастаи Интер Майами пайваст, дастае ки ягон бадгӯӣ нисбаташ набуд. легендаи Юнайтед ва Реал Мадрид Бекхемро ҳатто амрикоиҳо эҳтиром мекунанд. ӯ нуфузи зиёд дорад ва як тоҷири номдор гаштааст. илова бар ин, варзиш дар амрико аз мактаб сар карда таваҷҷӯҳи махсус дорад. MLS маоши футболбозро усули асосии ҷалби бозингарон намекунад. ситораҳое ки он ҷо мераванд, аслан барои ба роҳ мондани бизнеси худ дар он тарафи уқёнус мераванд. Месси ҳам ҳамин корро ҳоло карда истодааст. ӯ ягон риск дар репутатсияаш надорад, танҳо бизнес. холи навбатӣ дар ҳисоби Месси. пеш аз гузариши Месси ба Интер Майами саҳифаи даста 900 000 обуначӣ дошт. ҳоло бошад ин рақам аз 10 миллион зиёд шудааст. ҳолати Ал-Наср ҳам ҳамин хел аст ки аллакай 15 миллион обуначӣ ҷамъ овардааст. пеш аз омадани Роналду камтар аз 900 000 обуначӣ доштанд. ин ду футболбоз дилхо даста, дилхо лига ва дилхо кишварро рӯ ба рушд меоранд. трансфери онҳо ҳам барои Арабистон, ҳам барои Амрико дар ин категория фоидаовар буд. мухлисон ва бахусус кӯдаконе ки ба тамошои Месси ва Роналду меоянд, ба футбол меҳр пайдо мекунанд. барои ҳамин ҳар ду нобиға якхолӣ дар ин раунд соҳиб мешаванд. навор бедебати беҳтарин будан маъное намекунад. трансфери ин ду нобиға ба меросашон чӣ таъсир мерасонида бошад? Роналду аллакай 6 моҳ аст ки дар Осиё бозӣ дорад, аммо то ҳол ҷоме ба даст наовардааст. Ал-Иттиҳод қаҳрамони Арабистон шуд ва дар финали ҷоми кишвар Ал-Наср аз дасти Ал-Ҳилол шикаст хӯрд. ҷоизаи инфиродӣ ҳам дар ҳисоби Роналду нест. мавсими нав Ал-Наср қавитар мешавад ва яке аз муддаиёни қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳои Осиё маҳсуб меёбад. қаҳрамони Арабистон шудан мушкил мешавад, зеро дигар даставҳоам қавӣ гаштаанд. Роналду дигар дар рақобати тӯпи тиллоӣ иштирок намекунад. барои ҳамин олӣ мешавад агар дар минтақаи Осиё дилхо ҷоизаеро ба даст дорад. Роналду дар Евро 2024 баромад кардан мехоҳад ва шояд ки дар ҷоми ҷаҳони 2026 ҳам иштирок кунад. мавқеи Месси дар рақобати беҳтарин будан бад нашудааст. Месси ва Холланд ду муддаии асосӣ барои тӯпи тиллоӣ ҳастанд. ҳатто гузариш ба Амрико таъсире ба ин намегузорад, чунки баъди қаҳрамони ҷаҳон шудан ва мавсими хуб дар ПСЖ доштан, ҷом ба ӯ наздиктар мешавад. оё медонистед ки Месси дар Амрико ҳам ҷоизаи аввалинашро метавонад ба зудӣ ба даст дорад? дастаи Бекхем дар полуфинали US Open рохат гирифтааст ва онҳо бо Синсинати рӯзи 24 август бозӣ хоҳанд кард. танҳо ду ғалаба Мессиро серҷоизатарин бозингар мекунад. ӯ ҳоло бо Дани Алвес баробар 43 ҷоиза дорад. агар Интер Майами ҷоми US Open-ро ба даст дорад, онҳо ба Лигаи Чемпионҳои Канкакаф роҳ меёбанд ва он ҷо Интер Майами бо Мессию, Бускетсу, Албау дигарон роҳи қаҳрамониро мегиранд. хулоса чӣ дорем? тӯпи тиллоии ҳаштум наздик асту имкони аввалин ҷомро ба даст овардан дар Амрико аст.
баҳси беҳтарин бозингар ҳатто баъди ҷоми ҷаҳон анҷом ёфт гӯямам мешавад. Раунди финалӣ ба фоидаи Месси. ҳисоби охир Роналду 3-9 хол ва Месси 5 хол. шумо ҳам беҳтарини худро дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.